ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, бардорое ки айни ҳол аз дур наздик маро тамошо карда истодаен. Чӣ хеле ки ворид шидан ба навор дидем ки дар ҳақиқат нависондагиай 2 ҳуҷра 8 сотиғи замин бо нархи 160,000 сомонӣ бардору дар ҳақиқат астай. хоҳишманд ҳастем меҳмоно ва шахсое ки нав омаден, ҳатман обуна шидан ва лайка фаромӯш накунед. агар бошад чунин хонаҳо, маромад муроҷиат кунед, бардору автотайё дар хизмати шумо аст. дар ҳамин рақамҳо имо, ватсап, телеграм метавонед ки занг зада муроҷиат кунед. бардор азиз, ба ҳазур бошен. видеои зинда аст, бениҳоят хонаи хуб ҳаст. бардор аз душанбе ҳам ҳаст. то ҳатто ки мегумтон кадоме ки ай 7 километр квартира дар кор бошад, то 3,500 сомона ҳастай. қисса кӯтоҳ мақсад оли бардору тамошо кунед акаон чӣ мега. мегзарем ба эълони аввал. салому алейкум ака. наи ноҳияи Данғара яка қишлоқи лолазор меган ози чаманору ая нао ака лавираи калонай трасаи ам душанбе фархор кулоб на мошино рафтесан. хоб ака ҳама хона фурӯшиай ина мошино рафтесан ака диди ин куча ин забори ҳамин хонаи каручи ин тамомаги ака ин ҳамин хонаи фурӯшӣ намеяна дарвоза ина шакалани ина кучаи ина ҳамсоё зиндагӣ доран. опо ҳама 100% аст, ягон проблема неста. ина кучаи ақада аямиҷа барои калони 150 метра. ина кучаи ақад об ина аст ака. мезгарем пеши хона ака. ина хонаи ман ака, хонаи фурӯши авлави забор ба авлави забора. ина даромадани хона ака. 7 дар хонаро фундам чи рехтагия ака намиҷа 7-8 намеднум ака рехтагия. ин дувреми ака ина навай 6 моҳа. короче дувреми ака ду табания дрон ба дрон кӯхуни алохона. ина оғил, ина уҷатхона. ина ми замина ина дарахт 40 дона дарахти дига дора. нама боло мебурам ака. мошино рафтесан ака пеш хона меда канечка вокзали ам ҷои мошино ай. ина рай калон. ина мошин омаду ҷията. пеш хонаи ма амҷа вокзал. хоб хай короче ҳамин хона ай. ҳамаш ози хонаро дуруша нишон метаҳем. ина дуруи хона ака. печка мечка ҳама 100% пачка печкай. ина потолок ҳама қоидаи ягон проблема нест. дигим хонаш мерем. ина дигим хона ҳама 100% навай 6 моҳ шуда мерем онша. хонаи нав. ина бания печка мечка дорад. масадира кладовка карги мера метуни семиблока техикати ду ташкил дута карги уҷарасо шикатори чорнавои загия. ҳама 100% свет кор мекуна ака. ина алохона. короче ина чайдон ҳама нав тайёр. просто медури зиндагӣ мекунӣ. ягон кор намекунӣ дар ин хона дига. ина оғил ака 20 метр дурозии оғилай. ҳама 100% тайёра. охир похираш хати 10 ё 9 гӯспанди дига бағз дора дурушда. ин ҳами хона айнами лавсар мешава оғил. ҳама 100% ина дарахто. ина хона, уна ҳамсоя, уна хонаи фундамидор, ина дарвоза. ҳама 100%. ина раи калон. трасаи душанбе кулоб фархор қирған. хона ака нархш 170 ака. қарори холи дора. перед оформид мо гуфтем документиш мекунем. зерамно документи мо бо айсар мешава. барои ҳам қадар накардемаш. қарори холи дора перед оформид. тамом ягон дига проблема надора. лави раҳ да якум хона.
ҳей намиҷа мошину месай ба фикрам ки метава агар хушру нигоҳ кунен ина омаде сая мошин байнда рай кална нами удамура меро пеш хунар намефура рост абрад намегарда мерава бу нархши 160,000 ака бо канта муомила дора ҳамаи даро аякин 2000 боло ани даро каручи ама дарои расиски загия ягон камди надора инауш дар инои якум алохунай инаи кухнияй инаи дарш банияй ина як хона ду хона элун ди мегзарем акамон ҳамин қавалу гап зад кӯтоҳ карда бугм агар ду хонамдай 8 сотиқ 160,000 мақсадаш ки зиндагӣ ништияк беин хонара бихарем бардори квартира фурӯши дар душанбе аст дар ноҳияи сино дар зарафшони як меган дар доми 5 ошёна гава хиди ҳамин хона бошад хиди ҳамин квартира дар 4 ошёна ака бибинем бардоро нигоҳ кунем баъд аз ин эълони бениҳоят хуб аст тамошо кунем балкон дорад 6,4 метри квадратӣ хона як 27 метри квадрат 405,000 сомонӣ падаҳанд бениҳоят осонане 405,000 сомонӣ рақамҳои 004 88 23 22 ва плюс 7 981 650 81 маромад бардору занг бизанем ва шахсоне ки дар ҳақиқат харидор бошен аз номи канали мо бо муомила карда мешавад бениҳоят муомилаи хуб дорад эълони сеюм мегзарем эълони сеюмон анаи хонара хона бигем бардору меарзад хуб хонаи фурӯшӣ дар душанбе дар ноҳияи шоҳмансур дар поёни мавлоно дар ҳалқаҷар бардор азиз дар ҳалқаҷар дорои 6 сотиқ замин ва 6 ҳуҷраи дигар дорад ду комнаташ ба калиддорш ремонти нави замонавӣ дорад 4 комнатаи дигар бардор азиз шкатур монтаж каагияй 6 сотиқ 6 ҳуҷра боз дар душанбе дар ноҳияи шоҳмансур ака бибинед 620,000 сомонӣ нарх айни ҳол гуфта истодам лекин боз муомилаам дорад мактабу беморхонаву масҷид дар наздикиш ҳастай бардоро касоне ки харидор бошад дами рақамҳои рӯйнавор буда марҳамат занг бизанен ё ин ки рафта аз наздик хонара бибинен мактабу мағозаву масҷиду ин чизо бардор азиз тамоман мушкилӣ намешавад хонаи хуб шахсоне ки конкретни мега агар харидор бошад хоҳишманд ҳастем занг бизанам аз наздик боз хонара омада бибинам ҷелан тамошо бардору марҳамат чорум эълон мегзарем боз як сохтмони нотамоми дигар дар душанбе аст бардор азиз савол пурсен ки дар куҷои душанбе бошад дар ленский район дар лавр Таиланд меган хулоси гап бардор азиз шебен аст сангам ҳаст боқи сохтмона хитон мекунен 8 сотиқ замин як комната усунтарда астай 45,000 сомонӣ бардору нарх чӣ масъалае бошад хати ака марҳамат рақамҳо мондагӣ аст хоҳишмандам занг бизанен боқӣ маълумот аз худи ака бипурсен дар тамоми масъала яне ки хаттон суҳбат мекунам занг бизанен саволш битен ака чӣ хел ҷои исуса хай баъд харидорӣ кунем бардор азиз суҳбат аз наздик боз беҳтар аст бардоро панҷумин эълон мегзарем эълони панҷум ҳамин ки агар навор ба шумо махбул шуда бошад хоҳишмандем жалб ҳамес лайкора бизанед ҳатман дар канали мо обуна шавен инаме хел рӯз то рӯз насиб бошад хонаҳои арзон инаме хел нуқтаҳои нағз агар бағалта ё ки дошта бошен равон кунен ба ҳари бинандагон ман пешкаш мекунам аз як ҷиҳат шумо савдо мекунен аз як ҷиҳати дигар бардоре ки хона бикаванд бахчон соҳиби хона шаванд нархҳора дӯстон ва подписчикои муҳтарам хоҳишмандам аз ҳадди баъд зиёд намонен баъд мегӯянд ки чӣ ба хонаи мо савдо намерава ҳамин як либос агар 100 сомон бошад 500 сомон монӣ ягон кас намехараш ҳамин сабаб ба нарх навои худаш хонаҳо арзанда бошад зуд савдо мешавад
марҳамат барои реклама ҳатман муроҷиат кунед бародарҷонон.